Салом, тамошобинони канали Навори Ҷавон. Инак, дар наворе, ки мо ба шумо манзур менамоем, ин се таҷрибае, ки ба ҳаво ба воситаи порохҳои махсус аст, ки ба самти ҳаво парвоз мекунанд. Якум таҷрибаи мо да аллакай нишон дод, ки ракетаи мо парвоз накард. Дуюм таҷрибае, ки шумо ҳозир мебинед дар видео, аллакай ин ҳам ба самти болоӣ парвоз накард. Дар сеюм, охири видеода тамошо кунед, ҳамон ракетае, ки мо кардем, ба масофаи 100 метр ба ҳаво парвоз кард. Оли ракета парвоз кард, лекин оли барнагашта.